زولبیا سلسله فیلمی تصویری فیلم ششم Салом, бачаҳо. Салом. Бежан, мо куҷо меравем? Ба тамошои кӯҳсор. Манижа, ба кӯҳсор ҳамеша вақт ёфта рафтан мумкин. Мехоҳам як боракак ба саёҳати роҳи Абрешим равем. ин боз чӣ хел роҳ будааст? яке афсона набошад? Ин афсона не, ҳақиқат аст. Ба ман падарам гуфтанд, як замон роҳи Абрешим будааст. Вай аз Тоҷикистони мо ҳам мегузаштааст. Ҳа, Бежан рост мегӯяд. Ман ҳам дар телевизор тамошо карда будам. наход! ин қадар абрешимро кӣ харидааст? кӣ бофтааст? Кӣ мешуд? Бобоҳо ва бибиҳоямон. дар куҷо бофта бошанд? дар замонҳои қадим корхона набуд ку? Саволҳои аҷоиб додӣ, вафодор. биёед худамонро азоб дода намешинему аз Симурғ мепурсем. Симурғ! ассалом дӯстроякони ман, ба саёҳат баромадем. мо ба кӯҳсор рафтанӣ будем. бежан гуфт ки ба тамошои роҳи абрешим равем. ҳамин хел роҳ ҳаст? ин афсона нест? не, афсона нест. Фаҳмидӣ? Гапи мо рост баромад. ин қадар абрешимро одамон аз куҷо ёфтаанд? ин роҳ абрешимӣ набуд, номи роҳ абрешим буд. дар замонҳои қадим одамон аз як мамлакат ба мамлакати дигар ба шутурҳо намаку пашму пахта ё абрешим бор карда мебурданд. аз ҳамин сабаб онро роҳи абрешим гуфтанд. барои чӣ роҳи пахта, роҳи намак нею роҳи абрешим гуфтанд? барои он ки абрешим матои қиматбаҳою камёфт буд. фақат дар чин мебуфтанд. аз он ҷо ба ҳар ҷо бурда мефурӯхтанд. Симурғ, ин роҳ аз Тоҷикистони мо ҳам мегузашта? дуруст манижа, аз чин сар шуда аз қирғизистон, тоҷикистон, ӯзбекистон, туркманистон гузашта ба эрону туркия мерасид. яъне он қитъаи осиёро бо аврупо пайваст мекард. Симурғ, биё ҳамин роҳро ба мо нишон де. аҷаб кори хуб мешуд. аммо ин роҳи дуру дароз аст, чанд ҳазор километр. агар пиёда равед 2 сол қадам мезанед. агар мошинсавор равед қариб 1 моҳ лозим аст. бо ҳавопаймо қариб 1 шабу 1 рӯз парвоз мекунед. агар бо Симурғи тезпарвоз равем чӣ? ин тавр бошад, саёҳатро аз замони қадим сар мекунем. он вақтҳо одамон бо шутуру аспу маркаб сафар мекарданд. Бежан, мо ба куҷо меравем? Аз Симурғ пурс, манижа. Ман ҳам намедонам. ана Симурғ. мо ба чин меравем. ин шутурҳои қаторро корвон мегӯянд. дар шутури якум соҳиби корвон нишастааст. ӯро сорбон мегӯянд, яъне роҳбалад. ана дар шутури ҳамсоя як савдогари чинӣ нишастааст, яъне вай аз давлати чин аст. Манижа, вай чӣ гуфт? ба фикрам вай салом гуфт. биё мо ҳам салом мегӯем. ассалом. Симурғ, инҳо ба куҷо мераванд? инҳо аз чин абрешим оварда, ба ивазаш аз кӯҳи хоҷа мӯмин намак, аз хатлону хуҷанду самарқанду бухоро бошад пахтаю пашму
اسب ببر. акнун мо ба чин меравем? بله با چین خواهیم رفت. Ого, Симург, бо шутур мо соли дигар ба чин мерасем. Ягон нақлиёти дигар нест? هست. شما که اکنون چی بودن راه ابریشم را فهمیدید، مرحمت از شتر فراید و با پوفکی هوایی سوار شوید. Салом, ман Манижа, ин Бежан. Ман Вафодор. салом бачаҳо, мо сайёҳем. номи ман эраҷ. ин кас ҳамсафари ман ҷек. мо бо ин пуфак ними дунёро сайёҳат кардем. ҳоло ба чин сафар дорем. агар бо мо сайёҳат кардан хоҳед, марҳамат, савор шавед. ташаккур ба шумо ва ҷону дил. мо бо компасу дурбин ва харита сайёҳат мекунем. ин чизҳо барои сайёҳ мисли обу ҳаво заруранд. бе онҳо сайёҳ метавонад раҳгум занад. амакҷон, мо бо роҳи абрешим сафар кардан мехоҳем. шумо зид нестед? Very good. бисёр хуб. бигузор гуфтаи шумо шуда. рафтем. пастар парвоз кунем беҳтар аст. тамошо хуб мешавад. шумо сайёҳатро аз куҷо сар кардед? мо аз Истанбул ба Теҳрон парвоз кардем. аз он ҷо ба Бухорою Самарқанд, аз он ҷо ба Суғ, Душанбе, Хатлон ва Бадахшон омадем. ана ин кӯҳҳои бадахшони мо, боми ҷаҳон. инаш кӯли сарес. ҳозир мо дар болои саҳроҳои мурғобем. ана подаи Қутоз. ана бачаҳои қирғиз бозӣ мекунанд. магар ба қирғизистон расидем? не, наздик омадем. акнун сарҳад мегузарем. чӣ хел роҳи тамошобоб? лекин дар замони қадим, тақрибан 2000 сол пеш, ин роҳ бисёр душворгузару пурхатар буд. корвони шутур аз байни биёбон мегузашт, аз миёни кӯҳҳо мегузашт. ба корвон дуздону роҳзанҳо ҳамла мекарданд. имрӯз роҳ бехатару ҳамвору зебост. ҳамин тавр не, амаки ҷек? бале манижа, имрӯз роҳи абрешим ҳамвору бехатар аст. одамон мошинсавор аз як мамлакат ба дигараш сафар мекунанд. на дӯст ҳаст, на роҳзан. амаки ҷек, биёед пастар фароем, подаи говҳои ваҳширо бинем. инҳо говҳои ваҳшӣ не, инҳо қутосанд. дар ҷойҳои хунук зиндагӣ мекунанд. ана қирғизистон. ана чин. амаки эраҷ, барои чӣ дар сари кӯҳу пушта ин қадар девори дароз сохтаанд? бачаҳо, ин девори бузурги чин мебошад, ки яке аз 7 мӯъҷизоти олам аст. дар замонҳои қадим барои муҳофизати сарзамини чин аз душманон сохта буданд. ана мо ба Пекин, пойтахти Чин расидем. роҳи абрешим ба охир расид. шаҳрро тамошо мекунему, ақиб мегардем. шумо ба Тоҷикистон, ман ба ватани худам. ман дер боз орзуи дидани роҳи абрешимро доштам. ман ҳам акнун ба мақсадамон расидем. ташаккур ба шумо, амаки ҷеку амаки эраҷ. бо бачаҳои далеру ҷасур сайёҳат кардан ҳамеша аҷибу шавқовар аст. сайёҳат хотирмон буд.
хавотир нашавед. Вафодори шумо дар Қирғизистон монад. Сагҳои чӯпониро дида аз юрт дур рафт. Мо ӯро фаромӯш кардем. гирья накунед, дар бозгашт ёфта мегирем. вафодор гум намешавад. манижа мо тамошобинонро фаромӯш накунем. онҳо ҳамеша ҳамроҳи моянд. бачаҳо, саёҳат хубу хуш гузашт. ҳамин тавр не? бале, аҷоиб гузашт. Ташаккур ба шумо. Ба шумо ҳам ташаккур. Та боздид, ҳамсолони азиз. Goodbye.